ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри Ваҳдат ташриф оварданд. Мақсад аз сафари мазкур шиносоӣ пайдо намудан бо вазъи зиндагии мардум ва иштирок дар маросими ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъиноти гуногун мебошад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбарияти шаҳри Ваҳдат ва сокинон самимона истиқбол гирифтанд. гузориши хабарнигорони мо. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ва бо мақсади иштирок дар маросими ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъиноти гуногун ба шаҳри Ваҳдат ташриф оварданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбарияти шаҳри Ваҳдат ва сокинон самимона истиқбол гирифтанд. пешвои миллати фархондафолам марҳабо. Бо шукӯҳу бо виқору бо ҷалолам марҳабо. аз қудуми некатон гул мекунад ин сарзамин, сабзу хӯра мешавад ин сарзамини нозанин. ҳар куҷо нақшаи истиқлолу истиқбол ҳаст, шодии беинтиҳо дар сина моломол ҳаст. сарвари боло мақоми мо ба ваҳдат марҳабо. пешвои некноми мо ба ваҳдат марҳабо. Таҷикистон дар хаку хун миҳан буд. Пию ҷавони кишвар лайсанси бими ҷон буд. ту омадӣ ба майдон. пешвои миллат гашти ба рӯзи сахтӣ. мушкилкушои миллат дар даврае ки мардум афтода буд ба хорӣ. вақте ки тифлаконаш буданд бенаҳорӣ. мехӯрд аҳли заҳмат кунҷораю ҷуворӣ. мерафт сӯи ҳаддар бо нолаю базорӣ. бо сӯз дар кардӣ розу ниёзи миллат. аз маргашон раҳондӣ чорасози миллат. эмомалӣ раҳмон аз дӯст бахти миллат. сад сол зинда бошӣ болои тахти миллат. эй пешвои миллат, ҳасти бақои миллат. эй қаҳрамони миллат, ҷони ба ҷони миллат. нахуст асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар дораи сафари корӣ дар шаҳри Ваҳдат нишони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. зимни шиносоии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд доданд ва барои нигоҳубини дурусти иншоот ва сабзу хӯрам кардани атрофи он масъулинро вазифадор намуданд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Баҳодурӣ Қурбон. дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Ваҳдат 2 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нишони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба истифода доданд.
иншооти мазкур дар майдони 0-120 гектар бунёд ёфта, дар як муҳлати кӯтоҳ сохтмони он бо сифати баланд ба анҷом расонида шуд. нишони давлатӣ 24 метр буда, дар маҷмӯъ баландии иншоот бо сутунпояаш 28 метрро ташкил медиҳад. нишон аз рӯи лоиҳаи сохтмони ҷамъияти саҳомии кушодаи меҳрофар бунёд гардида корҳои сохтмониро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди эҳёи иншоот ба анҷом расонидааст. майдони нишони давлатиро гулу буттаҳои ороишиву мавсимӣ зебою назаррабо гардонидааст, ки инҷо ба як мавзеи дилрабои шаҳри Ваҳдат табдил ёфтааст. майдони нишони давлатӣ пурра чароғон карда шуда, шабонгоҳ саҳн ба атрофи иншооти мазкур басо зебою диданӣ мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои муаззами миллат ки ба шаҳри Ваҳдат ташриф оварданд, мо хеле хурсанд ҳастем ва имрӯз мо дар ин маконе ки истодаем бисёр як гулҳои зебо ва як ҷои тамошобоби мардуми шаҳри Ваҳдат мебошад. мо тамоми шаҳрвандони шаҳри Ваҳдат ва сокинони шаҳри Ваҳдат ҳама софдилона бо як рӯҳияи баланд кӯшиш менамоем ки ҳамин мавзеи дар оянда зебо ва назаррабо нигоҳу бинамоем. аз ду ҷониби майдони нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гӯшаҳои алоҳида барои шиноидани гулу буттаҳои ороишӣ бунёд ёфтааст. зимни шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд доданд ва барои нигоҳубини дурусти иншоот ва сабзу хуррам кардани атрофи он масъулин вазифадор гардиданд. дар майдони нишони давлатӣ ниҳоли дарахтони сояафкану ҳамешасабз шинонида шуда ҳудуди он майсазор гардидааст. чуноне ки ба мо маълум буд, пеш як ҷои вайрона буд, ҳозир чӣ хел гулу гулгаштҳои зебо мана нишони давлатӣ қомат афрохтааст. имрӯз чӣ хел зебову гулгашту ҷои истироҳати ҳамаи шаҳрвандони шаҳри Ваҳдат аз он ҷумла хонандагон ва насли наврас низ гардидааст, ки дар ҳамин мавзеъ метавонанд ки ҳаррӯза омада тамошо кунанд, вақтҳои холагии худро дар ҳамин ҷо гузаронанд. майдони нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва атрофи он бахусус шомгоҳон зебою нотакрор буда, бо системаи муосири равшанидиҳӣ таъмин карда шудааст. дар шафати нишони давлатӣ майдони сайру сайёҳат низ барои сокинон сохта шуда, ин мавзеъ мутобиқ ба талаботи замони муосир бунёд ёфтааст. дар идома асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саҳни майдони нишони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат бо намоишгоҳи дастовардҳои ҳунарҳои мардумӣ шинос шуданд. дар шаҳри Ваҳдат барои дастгирии ҳунармандон шароиту имконоти васеъ фароҳам оварда шуда, дар солҳои рушди деҳо сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ даҳҳо марказҳои касбомӯзӣ ба фаъолият оғоз намуданд. дар саҳни майдони нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намоишгоҳи дастовардҳои ҳунарҳои мардумӣ шинос шуданд.
سربری بالاگوهر مرحبا بر رفتهی اهل هنر دسترنجی مردمی گلدست ماست رنگ رنگ و خیل خیل اندر نظر مرحبا дар ин намоишгоҳ намунаҳои ҳунарҳои миллӣ аз ҷумла гулдӯзӣ, попуридӯзӣ, зардӯзӣ, ҷомаву тоқидӯзӣ, заргарӣ, сабадбофӣ, гаҳворасозӣ, маҳсулоти чӯбӣ, табақ, қошук, чахчӯ, даҳон номгӯи нонҳои миллӣ, самбуса, фатир, кулча, фатирхамир, гирда, қалама, чапотӣ, орзуқ, чагалдак ва таомҳои миллӣ умоч, ширкаду, шакароб, хурутоб, шула, ширбиринҷ ба маъраз гузошта шуданд. намоишгоҳро дастовардҳои ҳунармандон ҷаззобу диққатҷалбкунанда гардонида маҳсулоти пешниҳод намуда бо як маҳорати нотакрор ва ҳунари воло таҳия шуда буд. ман тӯли 18 сол мешавад ки бо ҳунари сабадбофӣ машғул ҳастам. аз ҳунарҳои мардумӣ хусусан аз ҳунари сабадбофӣ ман ғолиби озмуни гранти президентӣ шудам. солҳои 2019-21ро низ ҷаноби олӣ солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуд. барои мо ҳунармандон як фахри бузург буд, чунки ҳунарҳоро дар ин солҳо мо сайқал дода ва мехоҳем ин ҳунарҳои нозуки худро ба шогирдои худ омӯзем тӯли ин солҳо ва ҳунарҳои мо бо зиёдтар шавад. дар ин солҳо мехоҳем тамоми ҳунарҳоро зиёд намуда бад халқу миллати худ бар ватани худ хизмат кунем то ҳунарҳои худро ба ҷаҳониён муаррифӣ намоем. инҷа мо дорем сабатҳои нон гирак, қурут гирак, мева гирак, дона гирак, баъд кулчаи калон, чапоти, баъд яъне сабатҳое ҳастанд ки либос мемонанд дар дунё. ман низ як мақсад дорам ки маркази ҳунарҳои мардумӣ сохта ба халқу ватани худ, ба ҷамоати худ, ба маҳалли худ хизмат кунем. занҳое ки бекори хонанишинанд ё духтарои бекори хона ҳамин ҳунарҳоро омӯзем ва ҷаҳониён муаррифӣ намоем. ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри ваҳдат ба як шуғли сердаромади сокинон табдил ёфта таи солҳои охир ба таври густурда рушд кардааст. пешвои миллат зимни шиносоӣ ба маҳсули эҷоду офаридаҳои ҳунармандон ва маҳорати баланди катбонугии занону духтарон дар тайёр кардани таомҳои миллию нонпазӣ баҳои баланд доданд. маврид ба таъкид аст ки дар шаҳри ваҳдат барои дастгирии ҳунармандон шароиту имконоти васеъ фароҳам оварда шуда дар солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ даҳҳо марказҳои касбомӯзӣ ба фаъолият оғоз намуданд. имрӯз боиси ифтихор аст ки пешвои муаззами миллат ба шаҳри ваҳдат ташриф оварданд. ҳар қадами мубораки пешвои муаззами миллат боиси ифтихори сокинони шаҳри ваҳдат аст ки чӣ қадар ободиву пешравиҳо мешавад. дар ҷамоати деҳоти симиганҷ мо занҳои фаъол дорем. аз ҷумла мана зардӯзӣ, гулдӯзӣ, тамоми ҳунарҳои мардумӣ авҷу равнақ ёфта истодааст. дар ҷамоати деҳоти симиганҷ маркази ҳунарҳои мардумӣ кушода шудааст ки дар осшонаи дуюм дӯзандагӣ аст, дар осшонаи якум фурӯши ҳунарҳои маҳсулоти фурӯши ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шудааст. дар намоишгоҳи имрӯза ҳунарҳои ҷамоати деҳоти симиганҷ яъне зардӯзиро пешниҳод намудаем. аллакай дар ҳунарҳои мардумии мо курси сеюм 60 нафар гӯем 20 нафари 3 маротиба курси бозомӯзиро аллакай тамом мекунанд, соҳиби шаҳодатнома мешаванд. имрӯз мо мардуми шаҳри ваҳдат аз қадами мубораки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хело хурсанд ҳастем. дар ин фазои идона намоиши дастовардҳои ҳунарӣ бахшида ба соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба маърази тамошо гузоштааст. дастовардҳои ҳунарӣ аз тариқи сабадбофӣ, зардӯзӣ, рассомӣ,
табақ тарошӣ, гаҳворасозӣ, гулдӯзӣ ба маърази тамошо гузоштааст. Дар шаҳри ваҳдат ҳунарҳои мардумӣ хело рушд кардааст, бахшида ба соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. ва имрӯз ҳунармандон хеле ҳунарҳои худро ба маърази тамошо гузоштанд, ҳунари худро такмил доданд ва барои онҳо бисёртар бахшида ба ин сол бисёртар шароитҳо муҳайё гардид, бисёртар шароитҳо фароҳам омад. дар як гӯшаи намоишгоҳ асбобҳои зарбӣ ва созҳои миллӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуда аз ҷониби ҳунармандон суруду таронаҳои дилнишин иҷро гардид. дар баробари ин маҳсули дасти ҳунаромӯзони мактаби расомии бачагонаи шаҳр ба намоиш гузошта шуд, ки басо диққатҷалбкунанда буд. офаридаҳои дастпарварони ин мактаби расомӣ таҷассумгари табиати зебои диёр ва тарғибгари мавзеъҳои таърихиву фарҳангии кишварамон мебошанд, ки аз ҳунари волои наврасони эҷодкор башорат медод. имрӯз дар шаҳри ваҳдат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои маркази хизматрасонӣ ва дилхушии кӯдакону наврасонро, ки бо тарҳи муосир бунёд гардидааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Тибқи лоиҳа корҳои сохтмонӣ дар бинои маркази хизматрасонӣ ва дилхушии кӯдакону наврасон моҳи июни соли 2018 оғоз гардида, он дар муҳлати як сол бо сифати баланд сохта ба истифода дода шуд. Гузориши Нуруддини Қурбон ва Бобуалӣ тағоз дода. рӯзи 2 августи соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ваҳдат бинои маркази хизматрасонӣ ва дилхушии кӯдакону наврасонро, ки бо тарҳи муосир бунёд гардидааст, ифтитоҳ намуданд. фаразанди замон хуш омадӣ, ифтихори тоҷикон хуш омадӣ, شاد از دیدارتان خورد و کوا همدمی خورد و کوا خوش آمدی. طفل هم رسمت شناسد بی خطا، نامی تو ورده زبان خوش آمدی. کاخی سلح و وحدت پاینده باد، پیشوای قهرمان خوش آمدی.
مرکز خدمترسانی و دلخوشی کودکان و نوجوانان در مرکز شهر وحدت با سهم صاحبکار وطنی اکمل رحیموف با صفت بلند و جوابگو به طلبات زمان معاصر ساخته شده است. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان هنگام شناسایی به نقطه‌های سودا به صاحبکار محلی جهت بنیاد چنین مرکز زمانوی و تأسیس جایهای نو کاری احسن و آفرین خواندند. صاحبکار اکمل رحیموف از دستگیری‌های پیوسته اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان نسبت به دستگیری همه‌جانبه صاحبکاران محلی و دادن امتیازهای فراخ برای رشد صاحبکاری خرد و میانه اظهار سپاس نمود. من همچون صاحبکار منتداری خودم را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بیان می‌نمایم که ما صاحبکاران وطنی را همه جانبه دستگیری میکنند. محض دستگیری و امتیازهای پیشنهاد کرده پیشوای ملت بود که چنین مرکز خدمترسانی را ساخته به دادم. در مرکز نوی زمانوی کاشانه حسن، کارگاه دوزندگی، مغازه فروش، مرکز خدمترسانی کودکان و نورسان و غیره جایگیر کرده شدند. اطلاع داده شد که مساحت عمومی بنا 1800 متر مربع را تشکیل می‌دهد. بنای مرکز خدمترسانی و دلخوشی کودکان و نوجوانان از تهخانه و 3 آشیانه عبارت میباشد. انشاءات مذکور در دایره وسعت بخشیدن کارهای سازندگی و بنیادکاری به استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد کرده شده است. کارهای ساختمانی بنای مذکور از جانب کارمندان و متخصصان جمعیت دارای مسئولیت محدود وارثان عوض 500 انجام داده شده است. طبق لایحه کارهای ساختمانی در بنای مرکز خدمترسانی و دلخوشی کودکان و نوجوانان ماه ایون سال 2018 آغاز گردیده آن در مهلت 1 سال با صفت بلند ساخته به استفاده داده شد. در رفت کارهای ساختمانی 45 نفر ساکنان و معماران محلی به جای کار موسمی جلب کرده شده با معاش خوب تامین کرده شدند. در مجموع بنای مذکور با خرج بیش از 3 میلیون سومانی بنیاد گردیده است. موافق لایحه در تهخانه بنای مرکز مغازه فروش پایافزال و لباسه براه مانده می شود. در آشیانه یکم مغازه فروش محصولات خوراکه و کاشانه حسن موجود است که در یک وقت به 12 نفر مزاج خدمت رسانیده می شود. امروز زنان و مادران شهر وحدت شکرگزاری از سیاست پیشگرفته اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان نموده در همه جبهه‌ها کار و فعالیت خوب و نظررس به انجام رسانیده ایستادند. محض با اعلام گردیدن سال 2019-2021 سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی، این بار دیگر زنان شهر وحدت را هشدار نمود که سهم به اندازه خود را در رشد هنرهای مردمی، در صیقل دادن تمام هنرهای از بین رفته و به این وسیله جاناک نمودن و پیشنهاد نمودن تمام هنرهای از بین رفته مردم تاجیک را زیادتر ترنم سازد. در مغازه فروش هنرهای مردمی صندوق‌های با نقش و نگار ملی ساخته هنرمندان به فروش گذاشته شده است. این سال با تشبث اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان سالهای 2019 و 2021 را سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی اعلام کردند و ما از این تشبث پیشگرفته جناب عالی منت داریم و با این تشبث ما در شهر وحدت مغازه خود را کشاده کردیم که در مغازه ما صندوق و گهواره‌های ملی که اجدادان ما باقی ماندند آنها را به فروش گذاشتیم. سرور دولت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی و صفت کارهای ساختمانی بهای بلند داده بنیاد چنین انشاءات بسیار ساحه را در دایره اعلان گردیدن سالهای 2019-2021 همچون سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی در عرفه جشن 28 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای ساکنان تحفه ارزنده عنوان کردند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ضمن صحبت تاکید داشتند که امروز سهم صاحبکاران محلی در بنیاد انشاءات گوناگون و روند کارهای آبادانی نظررس می باشد. ما صاحبکاران منتداری خود را با پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان میرسونیم که پیوسته ما صاحبکاران را دستگیری میکند. همین مرکزی که در شهر وحدت کلانترین مرکز سودا گشوده شد با دستگیری جناب عالی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ساخته شده است. در همین مرکز مغازه خود را تشکیل نمودیم برای لباسهای استحصال کرده کارخانه‌های داخل وحدت ما به فروش گذاشتیم.
дар ин замина ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои рушди соҳибкорӣ ба соҳибкорон сабукиву имтиёзҳои фарохро фароҳам сохтааст. натиҷаи дастгирии давлатӣ буд ки имрӯз соҳибкорони ватанӣ фаъолияти назаррас доранд. дар ошёнаи дуюм коргоҳи дӯзандагии мағозаи фурӯши маҳсулоти духташуда аз ҷумла либосҳои мактабӣ, либосҳои миллӣ ба монанди чакан ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон кошонаи ҳусн дар як вақт барои қабули 8 нафар мизоҷ пешбинӣ гардидааст. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо занону бонувон чунин шароити кориро муҳайё кардааст. имрӯз бо ташрифи пешвои миллат ба шаҳри Ваҳдат дар маркази шаҳр иншооти калон ба истифода дода шуд. дар дохили маркази хизматрасонӣ толори кошонаи ҳусн ҷой дода шуд. дар ин ҷо мо 4 нафар соҳиби ҷои кор гаштем. толори кошонаи ҳусн дорои тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ мебошад. баҳри занон ва бонувон ва навъарусон хизмат расонида мешавад. коргоҳи дӯзандагӣ бо таҷҳизоти нав таъмин карда шуда дар ин ҷо қариб 30 нафар занону духтарони хонашини бешуғл ба омӯзиши касби дӯзандагӣ фаро гирифта шудаанд. ман худамро хушбахттарин насли башар мешуморам, зеро дар давлате зиндагонӣ мекунам ки онро марди оқилу фарзона, хиратманду ҷавондӯст ва ватанпарвари асил, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарӣ мекунад. имрӯз ман фахр аз он мекунам ки пешвои миллат қудуми мубораки хешро ба Ваҳдат шаҳри зебоманзару меҳмоннавоз ниҳоданд ва баҳри мо ҷавонон чунин як иншооти замонавиро кушода ба истифода доданд. мо ҷавонон метавонем ки баъд аз дарс омада дар ин ҷо касбҳои дӯзандагӣ, касбҳои попурзаниро аз худ намоем. 7 сол мешавад ки ҳамчун дӯзанда фаъолият дорам. мо хеле хурсанд ҳастем ки дар ин шаҳри Ваҳдат чунин як бинои пурҳашамати замонавӣ сохта шуд. ман ҳамчун дӯзанда кор ва фаъолият дорам. шогирдони худро касби дӯзандагӣ меомӯзам. мо миннатдории худро ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкоре ки ин биноро сохтааст баён мекунем. ҷои хизматрасонӣ ва дилхушии кӯдакону наврасон дар ошёнаи сеюм ҷойгир буда, он бо таҷҳизоти пешрафта аз қабили мошинчаҳои бо қувваи барқ ҳаракаткунанда ва дигар асбобҳое ки барои бозии кӯдакон пешбинӣ гардидааст муҷаҳҳаз гардонда шудааст. дар рӯзи ба фаъолият оғоз кардани маркази хизматрасонӣ ва дилхушии кӯдакону наврасон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Акмал Раҳимов хатнаи зиёда аз 40 нафар кӯдакон аз оилаҳои ниёзманд ва ятимон гузаронда шуд. сохта ба истифода додани маркази хизматрасонӣ ва дилхушии кӯдакону наврасон имкон фароҳам овард ки фарзандони сокинони шаҳри Ваҳдат дар шароити муосир ва беҳтар ба фароғат фаро гирифта шаванд. сокинон таъкид медоранд ки дар маркази шаҳри Ваҳдат чунин маркази хизматрасонии бисёрсоҳа мавҷуд набуд. мо ҷавонону наврасон баҳри он мекӯшем ки дар ҷавоби ғамхориҳои пешвои муаззами хеш илму ҳунар омӯхта дар ҷомеаи имрӯза саҳми арзандаи худро гузорем. мо сокинони шаҳри Ваҳдат имрӯз шукрона аз он мекунем ки бо ташаббуси ин пешвои муаззами хеш имрӯз дар шаҳри Ваҳдат чунин як бинои зебову замонавӣ сохта ба истифодаи мардум дода шудааст. дар ин бино тамоми шароитҳо муҳайё буда тамоми гулдухтарон метавонанд дар ин ҷо касбҳои дӯзандагиро аз худ кунанд. инчунин дар ин ҷо кошонаи ҳусн низ вуҷуд дорад. дар табақаи сеюми ин бинои замонавӣ маркази дилхушӣ барои кӯдакон низ мавҷуд аст. иттилоъ дода шуд ки дар маҷмӯъ дар маркази хизматрасонӣ ва дилхушии кӯдакону наврасон зиёда аз 500 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардидаанд. қомат афрохтани бинои маркази хизматрасонӣ ва дилхушии кӯдакону наврасон имкон фароҳам сохт ки сокинони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин шаванд, бо хизматрасониҳои босифат дастрасӣ пайдо намоянд. инчунин ба ҳусни шаҳри Ваҳдат зебоӣ зам гардид.
امروز همچنین در دوره سفر کاری به شهر وحدت اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در خیابان رودکی بینای بلندآشانه استقامتی را به استفاده سپردند. این بینای خوشتر و زمانوی با نظرداشت نقطه‌های زیاد خدمت‌رسانی در پرتو دستگیری و هدایت‌های راهنماساز سرور دولت محترم امامعلی رحمان جهت سزاوار استقبال نمودن جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، تأسیس جایهای نوی کاری و با همین وسیله باز هم بهتر نمودن سطح و صفت همه نمود خدمت‌رسانی‌ها به اهالی بنیاد شده است. گزارش زایش‌های تقوی مراد و معروف عبدالله. خوش آمدید جناب عالی. اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر کاری به شهر وحدت در خیابان رودکی بینای بلندآشانه استقامتی را مورد بهره برداری قرار دادند. بینای معاصر استقامتی از 13 آشیانه عبارت بوده. از روی طرح در قبت یکم و تخخانه آن طربخانه بر هوا با 150 جای نشست، نقطه های معاصر فروش سر و لباس مکتبی، مردانه و کودکانه، مبل، موادهای کانسلری و روزگار، آشخانه، مغازه های قنادی و خوراکه، در مجموع 20 مرکز خدمت‌رسانی و تجارتی و یک کارگاه خرد دوزندگی با تأسیس 40 جای کاری ساخته شده است که همه آنها دارای شرایط ارزنده کاری و خدمت‌رسانی میباشند. با مورد استفاده قرار گرفتن نقطه‌های زیاد خدمت‌رسانی در آشیانه یکم، بازار برهوا در تخخانه، انجام کارهای ساختمانی، دیگر بیناهای استقامتی و مرکزهای خدمت‌رسانی نزدیک 1500 نفر با جای کار دائمی تامین خواهند شد. در تخخانه بینای استقامتی جهتی برای ماندن فروش محصولات کشاورزی و دیگر مواد خوراکه، بازار وسیع با تمام تجهیزات ضروری ساخته شده است که با استفاده از امکانات موجوده صاحبکاران و ساکنان شهر وحدت امکان دارند که محصولات کشاورزی تر و تازه و دیگر موادهای روزگار را به اهالی شهر و مهمانان با نرخ‌های ارزان و دسترس پیشنهاد نمایند. با استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی ما صاحبکاران کوشش می‌نماییم که در آبادی وطن سهمگزار باشیم. باعث افتخار است که امروز پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در قطار افتتاحی چند انشاءات همزمان بینای بلندآشانه استقامتی را با مرکزهای سودای خدمت‌رسانی مورد استفاده قرار دادند. نزدیک 1500 نفر ساکنان به جای کار دائمی تامین می‌گردند. جواباً به دستگیری‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان ما نیز کوشش می‌نماییم که برای باز هم آباد و زیبا گردانیدن وطن عزیزمان سهمگزار باشیم. این بینای خوش‌طرح و زمانوی با نظرداشت نقطه‌های زیاد خدمت‌رسانی در پرتو دستگیری و هدایت‌های راهنماساز سرور دولت محترم امامعلی رحمان جهت سزاوار استقبال نمودن جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، تأسیس جایهای نوی کاری و با همین وسیله باز هم بهتر نمودن سطح و صفت همه نمود خدمت‌رسانی‌ها به اهالی از جانب صاحبکار وطنی عبدالحلیم قادرزاده بنیاد شده است. برای تأمین زنان و دختران با جایهای نوی کاری، جلب آنها به آموزش کسب دوزندگی، به راه ماندن استحصال وطنی و قانع کردن طلبات خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهری وحدت با سر و لباس مکتبی در آشیانه یکم بینای نوی استقامتی در برابر دیگر مرکزهای خدمت‌رسانی همزمان کارگاه دوزندگی و نقطه فروش سر و لباس مکتبی ساخته شده است. در همین جا پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از شرایط موجوده مرکزهای خدمت رسانی و کارگاه دوزندگی شناس شده با زنان و دختران صحبت آزاد و صمیمی انجام دادند. پیش وقت همین کسب رو من میتونستم اما در خانه میدوختم، حاضر خوبتر شد که همچنین کارخانه ها رو بنیاد کردم و ما برآمده از خانه همین کارا رو در جایهای شرایطش نفت ما آماده کار میکنیم. مینداری خود را بیان میکنم که با مانند من بر این زنان خانه‌نشین را به جای کاری دائمی تامین میکنم. با دستگیری پیشوای ملت هم خیلی کارخانه ها ساخته شدند و زنان خانه‌نشین را با کارهای دائمی تامین میکنم و معاش خوب. مورد به تاکید است که بنیاد و برقرارسازی کارخانه‌های خرد و بزرگ استحصالی، تأسیس جایهای نوی کاری، براه ماندن استحصال وطنی و با همین واسطه بهتر نمودن سطح زندگی اهالی یکی از هدف‌های اساسی رهبریت عالی دولت و حکومت مملکت
به حساب می رود. محض با همین مقصد سال 2014 از جانب صاحبکار وطنی در شفت بینای نوی استقامتی کارخانه دوزندگی به کار انداخته شد که عین حال در آن 120 نفر زنان و دختران خانه‌نشین فعالیت دارند و از روی درخواست به دوخت سر و لباس حربی مشغولند. از 2014 تا امروز من در یاقوت 2000 کار میکنم و فعالیت دارم و خیلی منتدار هستم و معاش خود را سر محل میگیرم. کارخانه مذکور سال 2014 با اشتراک پیشوای ملت افتتاح گردید. عین حال در همین سخت دوزندگی 120 نفر کار کرده ایستادند. خاطررسان می‌نمایم که سنگ اساس بینای استقامتی در خیابان رودکی 15 اپریل سال 2014 ضمن سفر کاری سرور دولت محترم امامعلی رحمان به شهر وحدت گذاشته شده بود. در این مدت برای انجام با صفت کارهای ساختمانی با جلب بیش از 80 نفر متخصص و کارگران محلی مصالح ساختمانی استحصال وطنی از جمله سمنت از کارخانه جمعیتی دارای مسئولیت محدود یاقوت 2000 استفاده گردید. در طرفخانه نوبنیاد بنا با مقصد تطبیق سیاست انسان پرورانه پیشوای ملت جهت دستگیری و کمک رسانیدن به قشر نیازمند جامعه ختنسور 100 نفر کودکان یتیم و عائله‌های نیازمند برگزار گردید. با کودکان خوش‌طالع از جانب پیشوای ملت تحفه‌ها و شیرینی‌ها تقدیم کرده شد. ضمن سخنرانی سرور دولت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که کودکان آینده ملتند. محض با همین مقصد دولت و حکومت مملکت برای بهتر نمودن شرایط تعلیم و تربیت و نگاهبین همه‌جانبه آنها اقدام‌های شایسته را عملی می‌نماید تا آنها همچون نسل باسواد و خودشناس به کمال رسند و آینده در پیشرفت تاجیکستان عزیز سهمی ارزنده گذارند. امروز در شهر وحدت محترم جناب عالی پیشوای ملت معظم ما امامعلی رحمان تشریف خویش را آوردند که به نهایت مردم شهر وحدت از این سربلند هستند، خوشحال هستند. در همین آشیانه یکمی همین بنا ما نیز یک مغازه فروش شیرینی ها را تشکیل کرده ایم و به نهایت از جناب عالی منتداری خویش را بیان میکنیم که من پیش از همه بانوان ما زنان بانوان شهر وحدت خیلی هم شاد گشتند که در اینجا چنین مغازه گشوده شده است. من اسفا مرحبا ساکن شهر وحدت. من از جناب عالی از صمیم قلب منتداری خود را بیان میکنم که با ما دخترای خانه‌نشین چنین شرایط ها را مهیا کردند و ما صاحب جای کار شدیم. بینای معاصر استقامتی در مساحت عمومی 25751 متر مربع قامت افروخته از 297 خانه 1، 2 و 3 حجرگی عبارت می باشد. در پیروی از سیاست پیشگرفته پیشوای ملت شخصان نیازمند جامعه کودکان یتیم و بی‌پرستار همیشه دستگیری یافتند. برای بهتر شدن شرایط زیست و زندگانی و با لیدرروحی آنها تدبیرهای شایسته اجتماعی عملی کرده می شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بینای معاصر استقامتی و مرکزهای خدمت رسانی را به ساکنان تبریک و تهنیت گفته در همین جا به 10 عائله نیازمند کلید خانه‌های استقامتی را سپاریدند. امروز یک روز بسیار مبارک، یک روز بسیار خجسته و همایون بود. اولا ما امروز به دیدار مبارک پرزیدنت محترممان پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان مشرف کردیم. خوشبختی دیگر 10 نفر در اینجا حضور داشتگان دیگر چه بود؟ امروز 10 نفر خوشبخت، 10 نفر منتخب، 10 نفر واقعا خوشبخت‌ترین تاجیکستان بودند که از دست جناب عالی به واسطه تحفه‌های مخصوص و مخصوص تحفه‌های گران ارزش به دست آوردن. یعنی هر کدام از این 10 نفر صاحب کلید رمزی خانه‌های استقامتی شدند. اونقدر خرسند، اونقدر خوشبخت که هر کدام اونها برای پرزیدنت مهر پرزیدنت در دلشان جوش میزند، بهر پرزیدنت دعا میکنند، بهر پایداری دولت تاجیکستان دعا میکنند و من همچون یک جوان جناب عالی را باور میکنم که صادقانه و صافدلانه به این وطن عزیزمون و پرزیدنت محترممون خدمت خواهیم کرد و به این باوری بسیار بلند جناب عالی سزاوار خواهیم شد. و امروز همین قدر گفتم میتوانم که نه فقط این 10 نفر، اون پدر و مادرانی که طفلاشون در اینجا حضور داشتند اونها هم از دست پرزیدنت کشورمون تحفه گرفتند، بسیار خوشنودند. من از نام همه اونها منتداری خودم را، منتداری همه اونها را و پیشوای معظم ملتمون میرسونم.
ҳамаи манзилҳои истиқоматие ки имрӯз дар вазъияти тантанавӣ аз ҷониби пешвои миллат ба оилаҳои ниёзманд тӯҳфа карда шуд, бо тамоми таҷҳизоти замонавӣ ва лавозимоти рӯзгор таъмин мебошанд. қобили тазаккур аст ки дар пайравӣ аз сиёсати хиратмандонаву созандаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибкорони бонангу бономуси ватан барои бо дастовардҳои беназир истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ тадбирҳои ободониро дар ватан вусъат медиҳанд. айни ҳол бо саҳми соҳибкор дар соҳили руди Кофарниҳон корҳои сохтмонӣ дар биноҳои баландошунаи истиқоматӣ бо назардошти таваққуфгоҳ, ҷой барои бозии кӯдакону наврасон, марказҳои хизматрасонӣ, гулгаштҳо ва дигар иншооти зарурӣ бо суръат ва сифати баланд идома дорад. оянда бо бунёду навсозии биноҳои баландошунаи истиқоматӣ, боғу гулгашт ва марказҳои муосири хизматрасонӣ ин ҷо ба як макони истироҳативу фароғатӣ табдил хоҳад ёфт. имрӯз дар шаҳри Ваҳдат бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бинои маркази адлияро ки бо тарҳи зебою замонавӣ бунёд ёфтааст мавриди истифода қарор гирифт. гирду атрофи бинои маркази адлия дар шаҳри Ваҳдат гулкорӣ ва чароғон карда шуда барои баргузории маросимҳои ақди никоҳи сокинони шаҳр беҳтарин макон дониста мешавад. гузориши хабарнигорони мо. нозем зебахту қисмати хеш ҳама از سربری ملک و ملتی خیش همه بخشید به ما عمر دیگر وحدت و صلح بالیم زی صلح و وحدتی خیش همه ای کفیلی صلح و وحدت مرحبا ای عزیزی خلق و ملت مرحبا مقیمی کشوری دایم بهارم، رضا از هدیه پروردگارم، رضا از پیشوای جان نثارم، همه فرزند با ننگ دیارم. دوم август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ваҳдат ҳамчунин бинои маркази адлияро ки дар масоҳати 1785 метри мураббаъ бо тарҳи зебову замонавӣ бунёд ёфтааст мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур бо назардошти санъати меъмории миллӣ ва сатҳу сифати баланд бунёд карда шудааст. ба таъкиди масъулин давоми ҷараёни корҳои сохтмонӣ зиёда аз 70 нафар кормандону сохтмончиёни маҳаллӣ дар ин иншоот бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин карда шуданд. имрӯз хурсандии кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат ҳадду канор надорад, зеро чӣ хеле ки дида истодед бо иштироки ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин бино ифтитоҳ ёфт, яъне маркази адлия дар шаҳри Ваҳдат ва ин дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2014 ки қабул гардидааст, зина ба зина таъмин намудани мақомотҳои сабти асноди ҳол шаҳрвандӣ бо биноҳои бо ҳашамати замонавӣ буд ва имрӯз хурсандиовар аст ки дар давоми 6 соли қабули ана ҳамин қарор аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ана ҳамин бино имрӯз ифтитоҳ ёфт ва ин моро кормандони мақомоти сабти асноди ҳол шаҳрвандиро водор менамояд ки сари вақт барои иҷро намудани муроҷиати шаҳрвандон тамоми кӯшишу ғайрати худро сарф намоем ва мо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама пешвои муаззами миллатро бовар мекунонем ки мо сазовори боварии анамин пешвои миллат мегардем ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мегардем ки тамоми анамин муроҷиати шаҳрвандонро сари вақт оиди гирифтани 7 намуди асноди ҳолати шаҳрвандӣ ки ба қайди давлатӣ гирифта мешавад сари вақт ба қайди давлатӣ гирем ва инчунин муроҷиати шаҳрвандонро сари вақт иҷро намоем. ҳамин гуна зимни шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар ошонаи якуми бинои мазкур 14 нафар кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва дар ошонаи дуюм кормандони идораи нотариалии шаҳр ва машваратчии ҳуқуқии ройгон фаъолият хоҳанд кард. барои фаъолияти пурсамари кормандони ин идораҳои давлатӣ дар ошонаи якуми бинои зебои маркази адлия
9 ҳуҷраи корӣ ва толори ақди никоҳ, дар ошонаи дуюм бошад 9 ҳуҷраи корӣ ва толори маҷлис барои 120 ҷойи нишаст бунёд карда шудааст. Илова бар ин дар таххонаи бинои мазкур толори варзишӣ ва 2 ҳуҷраи васеъ барои бойгонии бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва идораи нотариалии шаҳр сохта шудааст. мо кормандони идораи нотариалии давлатии шаҳри Ваҳдат бисёр хушнуд аз онем ки дар бинои зебои маркази адлия барои фаъолияти минбаъдаи мо 9 ҳуҷраи корӣ бо беҳтарин шароит фарҳом оварда шуд. Дар ҷавоб ба ин ҳама ғамхориҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо кормандони идораи нотариалии давлатии шаҳри Ваҳдат коди худро дар самти баррасмидарории зиёда аз 27 амалиётҳои нотариалӣ дар сатҳи зарурӣ анҷом диҳем. Дар охир миннатдории кормандони идораи нотариалии давлатии шаҳри Ваҳдатро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода ба масъулин барои хизматрасонии хубу саривақтӣ дар самти ба қайдгирии сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри Ваҳдат дастуру супоришҳои мушаххас доданд. пеш аз ҳама мо шукргузор ҳастем ки дар чунин як даврони сулҳу салоҳ, дар чунин як давлати демократии ҳуқуқбунёд зери сиёсати хиратмандона, оқилона, сулҳпарварона ва бунёдкоронаву созандагии пешвои муаззами миллат кору фаъолият дорем. боиси хурсандӣ аст ки хушбахтона дар шаҳри Ваҳдат як бинои нави замонавӣ барои кормандони сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва кормандони нотариалӣ ва ба кулли сокинони шаҳри Ваҳдат аз ҷониби пешвои муаззами миллат туҳфа гардид. мо аҳли кормандони вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон сипосгузор ҳастем. мавриди зикр аст ки гирду атрофи бинои маркази адлия дар шаҳри Ваҳдат гулкорӣ ва чароғон карда шуда барои баргузории маросимҳои ақди никоҳи сокинони шаҳр беҳтарин макон дониста мешавад. имрӯз ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ваҳдат бо нашъунамои зироати такрорию ҷамъоварии ҳосили пиёз дар хуҷагии деҳқонии саховат шинос шуда аз намоиши маҳсули кишоварзӣ ва дастранҷи ҷангалпарварони шаҳр дидан намуданд. зимни шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолияти аҳли заҳмати хуҷагии деҳқонии саховат иттилоъ дода шуд ки дар кишти такрории аҳли заҳмати ин хуҷагӣ дар майдони 4 гектар мош, 1 гектар карам ва 2 гектар барои нон киш карданд. хуҷагии деҳқонии саховати шаҳри Ваҳдат соли 2002 таъсис ёфта дар маҷмӯъ дорои 57 гектар замин мебошад. аснои шиносоии сарвари давлат аз рафти нашъунамои зироати такрорӣ дар ин хуҷагӣ иттилоъ дода шуд ки соли равон кишоварзон дар майдони 22 гектар гандум ва 6 гектар пиёз кишту парвариш карда буданд ки 52 сентнери ғалла ва 480 сентнери пиёз ба даст оварданд. зикр гардид ки дар хуҷагӣ 27 нафар бо кори доимӣ таъмин буда ин нишондод дар рафти кишту парвариши зироати мавсимӣ то ба 45 нафар расонида мешавад. кишоварзони хуҷагии деҳқонии саховат соли 2018 дар майдони 3 гектар пахта, 5 гектар пиёз, 2 гектар картошка, 20 гектар гандум ва 4 гектар юнушқа барои чорво баҳри киштгардонӣ киш намуда буданд ки аз ин ҳисоб низ ҳосили хуб гирифтанд. роҳбари давлат зимни бозид аз ин хуҷагӣ ба масъулин ҷиҳати босам афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва истифодаи пурсамари ҳар як ваҷаб замин дастури ҳидоятҳои судманд доданд. дар намоишгоҳи кишоварзӣ натиҷаи меҳнати сокинон хуҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷангалпарварони шаҳри Ваҳдат ба таври шоиста муаррифӣ карда шуд. ҳангоми бозиди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоишгоҳ таъкид гардид ки таъмини сокинони мамлакат бо маҳсулоти хушсифату аз ҷиҳати экологӣ тоза аз ҳадафҳои олии давлату ҳукумати Тоҷикистон буда дар ин самт кишоварзони шаҳри Ваҳдат низ саҳми назар аст мегузоранд. ба рушди соҳаи занбури асалпарварӣ низ дар шаҳри Ваҳдат таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. ба гулу гиёҳҳои шифобахш ва майдони васеъи ҷангалзор барои пешрафти ин соҳа имрӯз дар шаҳр мусоидати фаъол кардааст. зимни шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз дастранҷи занбурпарварон зикр гардид ки шумораи оилаҳои занбури асал феълан дар шаҳр ба 15171 адад мерасад. занбури асалпарварии шаҳр соли гузашта 248 тонна асали хушсифат ба даст оварданд ва соли равон умед доранд ки аз ин ҳам бештар ҳосил мегиранд. дар гӯшаи намоиши дастоварди ҷангалпарварони шаҳри Ваҳдат ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баробари хушкмеваю меваҳои тару тоза ва дигар растаниҳои дар ҷангалзори ин минтақа парвариш ёфта ҳамзамон адабиёти гуногун ки дар онҳо сиру асрори гиёҳҳои шифобахши ватанӣ гирдоварӣ гардидааст пешниҳод карда шуд. дар гӯшаи дигари намоишгоҳ зиёда аз 20 намуди ниҳол ки дар корхонаи воҳиди давлатии ниҳолпарвари назди агентии хоҷагии ҷангали ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат парвариш меёбанд ба мараз гузошта шуд. зикр рафт ки дар корхонаи воҳиди давлатии ниҳолпарвари назди агентии хоҷагии ҷангали ҷумҳурии Тоҷикистон феълан 450 000 ниҳол парвариш меёбад ва
масئулин дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 2 сол аст ки парвариши баъзе намудҳои ниҳолони воридотиро ба роҳ мондаанд ки барои сабзу хуррамгардонии кӯчаву хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат нигаронида шудаанд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои бозид аз гӯшаи ниҳолпарварони шаҳр барои дар оянда низ истифода намудан аз таҷрибаи пешқадами кишварҳои дигар дар ин самт таъмини сокинон бо ниҳолҳои мевадиҳандаю ҳамешасабз ва гулҳои ороишӣ дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон дар ин намоишгоҳ бо ҳунари волои занону бонувон ки ба пухтани нонҳои лазиз машғул буданд шинос шуда ба ҳунари онҳо баҳои арзанда доданд. Сарвари давлат катбоноҳоро барои омӯзиши нозукиҳои ҳунари нонпазӣ ва ҷалби таваҷҷӯҳи ҷавондухтарон барои аз худ кардани нозукиҳои омода намудани ҳама гуна таомҳои миллӣ ҳидоят намуданд. Пешвои миллат аз пешрафти бахшҳои соҳаи кишоварзӣ ва талошҳои рӯзаафзони аҳли заҳмат изҳори қаноатмандӣ карда иброз доштанд ки дар натиҷаи дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва фаъолияти пурсамари меҳнаткашони шаҳр имрӯз ваҳдат ба яке аз минтақаҳои пешрафтаи кишоварзии мамлакат табдил ёфта, саҳми хоҷагидорони он дар рушди иқтисоди миллӣ ва фаровонии дастурхони мардум аз ҷумла сокинони пойтахт сол аз сол бештар мегардад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар дораи сафари корӣ ба шаҳри Ваҳдат бо рафти корҳои мунфашкунӣ дар роҳи нақлиёти автомобилии деҳаи меҳрободи деҳоти ба номи Бозорбои Бурунов ки дар марҳилаи анҷомёбист шинос шуданд. таъмири ин роҳи автомобилгар идомаи тадбирҳои созандагӣ бахшида ба созовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат ба шумор рафта, он дар дастрасии бештари аҳолӣ ба хизматрасониҳои гуногун ва боз ҳам хубтару беҳтар шудани сатҳи зиндагии сокинон заминаи устувор хоҳад гузошт. гузориши Садриддини Сироҷиддин ва Аҳлиддини Карим. дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Ваҳдат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо рафти корҳои мунфашкунӣ дар роҳи нақлиёти автомобилии деҳаи меҳрободи деҳоти ба номи Бозорбои Бурунов ки дар марҳилаи анҷомёбист шинос шуданд. тавре иттилоъ дода шуд, дарозии роҳи мазкур беш аз 2 километр буда, паҳноии он аз 6 то 8 метрро ташкил медиҳад. корҳои таъмирӣ дар ин масир бо маблағгузории соҳибкори маҳаллӣ Шамсулло Саъдуллоев ба сомон расонида шудаанд. анҷоми корҳои сохтмониро бошад ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди роҳи тоҷик бар уҳда дошта талаботи стандарти роҳсозӣ пурра ба инобат гирифта шудааст. сафарбарнамоии техникаву механизми ҳозирзамони мунфашкунӣ, ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба, истифодаи масолиҳи баландсифати сохтмонӣ ва риояи пурраи талаботи роҳсозӣ дар сари вақт ва сифатнок ба сомон расидани корҳо замина гузоштааст. тавре иттилоъ дода шуд, аз оғози корҳои таъмирӣ то ба имрӯз дар ин иншоот барои тахту ҳамворкунӣ, хобондани сангу шағал, мустаҳкамкунии қабати роҳ ва асфалтпӯшкунӣ беш аз 20 техникаву механизми роҳсозиро сафарбар намуданд. ҳаҷми умумии асфалти истифодашуда дар роҳи мазкур ба 1900 тонна баробар гардидааст. роҳи навтаъмиршуда маркази шаҳри Ваҳдатро тавассути маҳаллаҳои аҳолинишин бо деҳаи меҳрободи деҳоти Бозорбои Бурунов мепайвандад. ба гуфти сокинони маҳаллӣ, ин роҳ қаблан хароб ва солҳои зиёд таъмир нагардида буд. аз ин рӯ аҳолӣ, хоса ронандаҳо дар вақти рафту омад тавассути нақлиёт ба мушкил мувоҷеҳ мегардиданд. қаблан роҳи деҳа, роҳи меҳробод хароб буд ва мо сокинон барои рафт омад ба мушкилӣ рӯбарӯ мешудем. миннатдории худро ба соҳибкори маҳаллӣ Саъдуллои Шамсулло баён мекунем ки ин роҳро бо сифати баланд барои маҳалла таъмир кард ва шароити хуби рафту омад барои мо муайё гардид. ҳамакнун бо таъмири пурра гардидани роҳи мазкур мушкили чандинсолаи аҳолии деҳаҳои ҳамшафат ва дигар мусофирону ронандагон аз байн рафт. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои таъмирӣ баҳои баланд дода барои анҷоми чунин кори савоб ва саҳм гузоштан дар ободии як гӯшаи диёр ба соҳибкори ватандӯст Шамсулло Саъдуллоев изҳори миннатдорӣ баён доштанд. ҳамчунин сарвари давлат ҷиҳати минбаъд низ иҷро намудани чунин корҳои ободонию созандагӣ тавсияву маслиҳатҳои муфид доданд. роҳи автомобилгарди деҳаи меҳробод аз 2 самт бо хати ҳаракат таъмин буда пурра аломатгузорӣ шудааст. мо ҷавонони деҳаи меҳробод хурсанд аз он ҳастем ки деҳаи мо хеле обод шудааст. шароити хуби кору зиндагӣ бароямон фароҳам мебошад. дар пайравӣ ба чунин корҳои сӯзандагӣ мо низ кӯшиш мекунем ки саҳми худро дар пешрафт ва рушди тараққии диёр гузорем.
таъмири ин роҳи автомобилгард идомаи тадбирҳои созандагӣ бахшида ба сазовор пешвоз гирифтани 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат ба шумор рафта, он дар дастрасии бештари аҳолӣ ба хизматрасониҳои гуногун ва боз ҳам хубтару беҳтар шудани сатҳи зиндагии сокинон заминаи устувор хоҳад гузошт. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ваҳдат муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 3-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Пешвои миллат бо шароити муассиса шинос шуда бо хонандагону омӯзгорон аз наздик суҳбат намуданд. Мактаб аз 2 ошёна иборат буда барои 1300 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. Иншоот бо сифати баланд ва мутобиқ ба талаботи замони муосир сохта шуда синфхонаҳо бо дастгоҳ ва таҷҳизоту аёнияти дарсӣ таъмин гардиданд. муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 3 дар доираи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат аз ҷониби бародарон Саъдуллоево ки таҳсилдидаи ин даргоҳанд ва саҳми дигар соҳибкорони маҳаллӣ бунёд ёфтааст. муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 3 дорои 27 синфхона буда аз кабинетҳои химия, математика, физика, биология ва дигар утоқҳои дарсӣ иборат мебошад. дар баробари синфхонаҳои муҷаҳҳазу замонавӣ ҳамчунин муассисаи нав дорои маҷлисгоҳ бо 200 ҷойи нишаст ва ошхона бо 150 ҷой мебошад. тавре аснои шиносоӣ маълум гардид дар муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 3 ҳамчунин барои гузарондани дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ва доир намудани мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ толори барҳаво бунёд ёфтааст ки бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошад. ҳамчунин дар назди муассисаи таълимӣ аз ҷониби соҳибкорон майдончаи варзишӣ барои гузарондани мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ бунёд ёфтааст. атрофи таълимгоҳ бо дарахтони ороишӣ ва гулу бутаҳои мавсимӣ оро ёфта пурра майсазор карда шудаанд. ҳамзамон роҳи маҳаллие ки то назди муассисаи таълимӣ мерасад ба масофаи 2,5 километр аз ҷониби бародарон Саъдуллоево пурра таъмиру таҷдид гардида шароити мусоид барои рафтуои хонандагону шаҳрвандон ва нақлиёт дар ин масир фароҳам оварда шуд. сарвари давлат зимни шиносоӣ ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода барои чунин иқдоми хайрхоҳона ба соҳибкорони ватанӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. пас аз шиносоӣ бо шароити таълимии муассисаи мазкур асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди омӯзгорон, хонандагон ва аҳли маорифи шаҳри Ваҳдат суханронӣ карда ифтитоҳи муассисаи нави таълимиро ба онҳо таҳният гуфтанд. зимни суханронӣ Пешвои миллат ҳамчунин аз хонандагон даъват ба амал оварданд ки бо истифода аз чунин шароити мусоид ҷиҳати омӯхтани илм, асодкунии забонҳо ва технологияи нав кӯшиш намуда ҳамчун насли созандаи ватан ба камол расанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар дараи Ромид маҷмӯаи сайёҳии архуи назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдатро бо дорои меҳмонхонаи замонавӣ мавриди истифода қарор доданд. меҳмонхонаи навбунёд аз 5 ошёна иборат буда дар мавзеи хушманзара ва канори дарёи пуртуғёни арху қомат афрохтааст. дар ошёнаи якуми бино нишастгоҳ ҷойи қабули меҳмонон ва ошхона барои 500 нафар мавҷуд мебошад ки бо тамоми шароити замони муосир муҳайё гардидааст. 4 ошёнаи дигар бошад барои истироҳати меҳмонон пешбинӣ шуда ҳамаи ҳуҷраҳо бо рахти хоб, телевизор ва дигар шароити зарурӣ муҷаҳҳазанд. меҳмонхона имкон дорад ки дар як вақт ба 70 нафар хизмат расонад. дар дохили ҳуҷраҳои он ҳаммом бо буғи хушк ва тар, сауна ва таҷҳизоти варзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. аснои шиносоӣ бо шароити ин меҳмонхона Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат барои дар деҳоти дурдаст муҳайё намудани чунин шароити истироҳату фароғат изҳори сипосу миннатдорӣ намуда тасмими онҳоро намунаи ибрат хонданд. корҳои сохтмонӣ дар биноҳои маҷмӯаи сайёҳии арху моҳи апрели соли 2018 дар доираи аз ҷониби Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гардидани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ оғоз гардида буд ва дар давоми беш аз 1 сол аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат бо ҷалби зиёда аз 300 нафар кормандони мутахассисони ватанӣ мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ бо сатҳу сифати баланд ба итмом расид. шароити васеи хизматрасонӣ аз ҷумла сайёҳӣ ва 2 толори сақобозӣ, 2 ҳавзи шиноварӣ, майдончаи теннис имкон фароҳам месозад ки вақти мизоҷон хушу хотирмон гузарад. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки маҷмӯаи сайёҳии мазкур дар масофаи 70 километр дуртар дар қисми шимолу ғарбии шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва масоҳати умумияш 23 гектарро дар бар гирифта иншооти дар ҳудуди он сохташуда 1500 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ҳангоми сохтмони ин маҷмӯа
маҷмӯаи сайёҳӣ 12 айвонча барои суҳбати истироҳаткунандагон ба инобат гирифта шудааст ки ҳамаи онҳо аз ҷониби устоҳои бо маҳорати тоҷик бо нақшу нигори миллӣ ва кандакорӣ дар чӯб моҳирона сохта шудаанду ба кас ҳаловати дигар мебахшад. дар ин ҷо ба масофаи 300 метр ҷӯй ва пайроҳаҳо бо сангҳои табиӣ кӯҳҳои минтақаи ромити шаҳри Ваҳдат оро ёфтанд ки диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб месозад. ифтитоҳи ин маҷмӯаи замонавӣ дар дораи солҳои рушди деҳо сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз таваҷҷӯҳи хоссаи ҳукумати Тоҷикистон, хосатан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи турист ва фароҳамгардонии имконоти васеъи истироҳату фароғат барои сайёҳони ватанӣ ва хориҷӣ ин минтақаи зебоманзари кишвар ба ҳисоб меравад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ бо шароити маҷмӯаи набунёд ба корҳои ободонӣ баҳои баланд дода таъкид доштанд ки идомаи чунин тадбирҳои созанда дар ҷалби ҳарчи бештари ҷаҳонгардон ба Тоҷикистон, беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии мардум ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат менамояд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. хайр то нашрҳои баъдӣ.